тоҷикистони мо диёрест бо табиати афсонавӣ ва зебоиҳои нотакрор ки дилҳои ҳар бинандаро тасхир мекунаду дар хотираш то ҳаст боқӣ мемонад. кӯҳҳои сар ба фалак кашида, водиҳои сабзу хуррам, манзараҳои беандоза ҷаззобро пеши назари кас ҷилвагар мекунад. минтақаву шаҳрҳои дидании тоҷикистон ба монанди хуҷанду бадахшон, панҷакенту кӯлоб, дарвозу ҳисор, исфараву истарафшан ва даҳҳои дигар дорои ёдгориҳои қадимӣ ва табиати нотакрору диданӣ буда фарҳанги ғании мардуми ин сарзаминро нишон медиҳанд. тоҷикистон диёри орзуии сайёҳон аст ки оромӣ ва зебоиҳои нотакрори табиӣ шаҳодати он ҳастанд. дуруд нисори онҳое ки ин лаҳзаҳо гӯш ба садои радиои тоҷикистон медиҳанд. барномаи радиосаёҳат аст пешниҳоди шумо шунавандаи азиз. мо ин навбат боз ба як минтақаи зебои тоҷикистон, ба диёри пурасрору диданӣ, яъне ба шаҳри Исфараи бостонӣ сафар намудем. воқеан кас худро ҳатто дар дуртарин мавзеи ватани азизамон Тоҷикистон бегона ҳис намекунад, зеро ҳар куҷои мардуми диёр ҳамоно меҳмоннавоз ҳастанду касро озурда шудан намегузоранд. вақте ба кӯчаҳои озодаву зебо ва пиростаи Исфара расидем, табиати дилкушои он куфтагии роҳро аз мо дур намуд. Исфара шаҳрест дар шимоли Тоҷикистон дар вилояти Суғд ҷойгир шудааст. агар андаке ба таърихи шаҳр руҷӯъ кунем, номи аввали ин шаҳр Аспара будааст. Исфара таърихи бою рангин дораду аз шаҳрҳои қадимии Осиёи марказист. дар бораи Асбара, Аспраха, Истпари, Истфаро, Испара ном доштани ин шаҳр ривоятҳои зиёде мавҷуданд. мувофиқи баъзе маълумотҳои таърихӣ, маънои топонимикаи Исфара чунин: шаҳр бо номи Исфара нахустин маротиба дар асари таърихи Табарӣ дар асри даҳум зикр шудааст. дар бораи Исфара дар китоби академик Бобоҷон Ғафуров Тоҷикон ҳам маълумоти саҳеҳ вуҷуд дорад. бозёфтҳои археологӣ ки аз гузаштаи дуру наздики шаҳр дарак медиҳанд, дар осорхонаи Исфара маҳфузанд. осорхона дар бинои таърихие бо номи Урда ҷойгир аст. мувофиқи ақидаҳои олимон, Исфараи асри миёнагӣ аз замонҳои султони Темурён Бобур то асри 19 дар мавзеи имрӯзаи Навгилем ҷойгир буд. Исфара дар асрҳои 11-13 аз ҷиҳати иқтисодӣ хеле пешрафта буд. Бобур Исфараро шаҳри асосии вилояти ҳамонвақтаи Исфара донистааст. асри 16 дар Исфара сохтмони биноҳои калон аз қабили масҷиду мадраса ривоҷ меёбанд ки айни замон онҳо ба сифати ёдгориҳои таърихӣ дар гӯшаҳои шаҳр ҳифз карда мешаванд. то ғалабаи инқилоби октябр Исфара тобеи хонигарии Қоқан будааст. соли 1929 ба ҳайати ҷумҳурии шӯравии социалистии Тоҷикистон дохил шуда ва соли 1952 унвони шаҳрро соҳиб шуд. соли 1917 ба ҳайати Исфара 8 ҷамоати деҳот ва 38 деҳа дохил шуд. аз рӯи маълумотҳо ба 1 июни соли 1932 дар ноҳияи Исфара 10 шӯрои деҳот Ворух, Халачамазор, Келканд, Лаккон, Навгилем, Сурх, Хонобод, Чилгазӣ, Чоркӯҳ, Шаҳрак ва 26 маҳалҳои аҳолинишин Арабқишлоқ, Айниҳол Якачинор, Ворух, Зархок, Зумрадшоҳ, Сурх, Пирдевак, Хонобод, Шаҳрак, Келканд ва ҳоло Кулканд, Лаккон, Матпарӣ, Найман, Навгилем ва даҳҳои дигар мавҷуд ҳастанд. асосан дар Исфара саноати хӯрокворӣ, масолиҳи бинокорӣ ва масолиҳи кимиёӣ истеҳсол мешавад. корхонаҳои саноатиаш калонтарин дар ҷумҳурӣ ва Осиёи марказӣ комбинати консервабарорӣ маҳсуб меёбад ки ба коркарди меваю сабзавот машғул аст. корхонаи кимиёвии Исфара, комбинати гӯшт, заводҳои шир, нон, спирт, рангҳои минералӣ, асбобҳои рӯшноидиҳанда, маснуоти оҳану битонӣ, гидрометаллургӣ, чинӣ, фабрикаи мебел, комбинати масолиҳи бинокорӣ, иттиҳодияҳои дузандагии Моҳира, Шаҳло, иттиҳодияҳои механиконидаи сайёр, ширкати бинокор, ташкилотҳои сохтмонии таъмир як мебошанд. дар Исфара як қатор иншоотҳои муҳим аз қабили мактаб, аз қабили матбаа, коллеҷи технологӣ, гимназияву литсейҳо, кохи фарҳанг, хонаи маданият, театри халқӣ, ҳудуди 8 китобхона, осорхона ва дигар марказҳои илмиву тарбиявӣ ҷойгир ҳастанд. боғи фарҳангӣ ва истироҳатӣ ба номи Сайфи Исфарангӣ ҷои дӯстдоштаи шаҳрвандону сокинони шаҳр мебошад. мардуми Исфара аз ғамхориҳои имрӯзаи ҳукумати кишвар дар робита ба рушди иҷтимоию иқтисодии мардумӣ хеле масрур ҳастанду аз имконоти имрӯзаи соҳавӣ сипосгузор ҳастанд. шунавандагони азиз, тавре зикр гардид, шаҳри Исфара бо таърихи бою табиати нотакрораш аз шаҳрҳои зебои ватани азизамон асту марворидеро дар водии Фарғона мемонад. Исфараи номдор бо боғҳои зардолӯи худ шӯҳратеро молик аст ки дар Тоҷикистону берун аз он машҳуранд.
шаҳр бо меъмории қадимии мадраса ва масҷидҳои зебои худ диққати ҳар тамошогарро ҷалб мекунад. мардуми меҳмоннавози Исфара воқеан моро мафтуну шайдои ин диёр намуданду воқеан сабабгор шуданд то бузургиву меҳмондӯстии мардуми тоҷикро бори дигар дар ин гӯшаи ватан эътироф намоем. бас ҳаловатфизост табиати нотакрори ин гӯшаи диёри азизамон ва мо низ баҳри донистану ошноӣ пайдо кардани шунавандагон барномаи радиосаёҳатро ин навбат аз табиати нотакрори Исфара омода намудем. шунавандагони азиз, дар таҳияи барномаи имрӯза саҳм доштем муаллиф ва ровӣ ман Қаландар Норов, коргардон Ҷумъахони Мурод. то саёҳатҳои хотирмони дигар, хайр.